ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони канали Саудо ТВ. Ирӯз 29 марти соли 2024 ирӯза наво оиди хонаҳо мешавад, заминҳо, квартираҳо. аз ҷумла шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Босӣ, ноҳияи Данғара, аз шаҳри Хуҷанд, хулас аз шаҳри Бохтарам ҳастай ба хотири шумо навориш кардем. хонаҳои арзон ҳастай. Тамошо кунед бо диққат. Кадом хонаи маъқул мешавад, занг мезанем мерем мехарем бачаҳо. Фақат беҳуда зангшон назанед. навора бо диққат тамошо кунед. Барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замин, хона, мошини чизе шумо рекламаш мекунед, фурӯшам мегузорем. дар канал подписатсия кунед, лайкҳоро бизанед, поделитсия кунед. бачаҳое ки хона харасн роҳишон кунед. худо хоҳад навори баъдина бо мошино мешавад. либои хона дар кор бошад дар WhatsApp нависен, ҳаракат мекунем, кортонобуд мекунем, ёфта метем. хулоси гап кортон мекунем. навора бо диққат тамошо кунед, качесоро баланд кунед. эълона сар мекунем, дар комментария нависен аз куҷо хона шумо дар кора, мо ҳаракат карда аз рӯи комментар шумо навор кунем. беҳтарин наворро эълона сар мекунем, тамошо кунем бачаҳо. оҳан мехарем, оҳан килошад 2 сомон, то 2 сомон 80 дирам, кондитсионер аз 50 то 500 сум, холодильник аз 50 то 500 сум, тунука 1 сомон 20 дирам, коробка, китоб, дафтар боша агар мехарем аз 1 то 1.5 сомони килош, алюмин аз 4 то 15 сомони, мед аз 50 то 60 сомони, печка аз 50 то 60 сомони, аккумулятори мошин 3 сум килош. тамоми чизи кӯҳна мехарем бачаҳо. марама рақам мондагием 968 ёки 904 WhatsApp шон занг занед аз номи канали Саудо ТВ. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ якуми мо дар ноҳияи Данғара қарор дорад. ҳамин хонаи дестин, ҳамин хеле ремонт кардагӣ, ҳамин ҳолат фурӯхта мешавад. суроша сум дар коштага ба хотире ки кадом аъзои оилашон беморан меган ба ҳамон хотир мефурӯшем гуфтестан. суронша сумон дар корай. касе ки мехара фикр мекунем ки бурд мекуна бачаҳо. ҳамин хона мебинен участкаш беҳад калон 10 сотиқ. боз фундаментҳо барои хонаҳои дигар рехтагӣ тайёр мегирен. мақсади гап бо далши хонатонро мебардорен, ду тақсимам бикунен. агар фикр мекунем хуб мешавад, бародаро акавдоро хулас зиндагӣ мекунен. ҳамин хонаи десен фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ. дарвозаи фасон задагӣ хона дар ҳамин назди раҳай, хулоси гап дар дохили қишлоқ ҳам нест. қадар масофа раҳу хоб таксиёи роҳ қадар чи нестайда дур нест. сеюм кӯча мегӯяд 10 сотиқ замин ду дар хона кардагӣ ҳастанд. рақамҳои 909092860 WhatsApp шунай. дорои алоқхона ҳам ҳаст. оғил доранд. пеши хонада масҷид, мактаб, хулоси гап ҳаста. гирди хона маҳкам кардагӣ фурӯхта мешавад. маълумоти пурраша метонем ҳамин рақамҳои рӯи экранда ахири 60 WhatsApp шунай ёки телефони дастиам кор мекунад. занг занем бачаҳо аз номи канали Саудо ТВ. бо камтар арзон мешавад. дарахтҳои зиёд шинодагӣ, гирди хона пони маҳкам кардагӣ, хулоси гап ҷои зур. касе мегирад фикр мекунад пушаймон намешавад. хай бо худотон занг бизанед бародари азиз, маслиҳат кунед, маъқул боша бигиренша. дарвозаи зур задагӣ ина терраса дар пеши ҳамин пушти хона террасаи роҳ. хоб хулоса гап зурай. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. квартира фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ёвон 50-солагӣ меган. 50-солагӣ Кароматулло Қурбонов дом 179 панҷум этажда қарор дорад. се комната дар панҷум этаж ҳамин квартира хулас қарор дошад. 190 000 сум меган. ҳозирашда бо камтар савдо ҳам мекунам меган. ахирон этаж касе ки мехара хулас ҳамин рақамҳои 930 88 45 48 метонен занг бизанен, муомила кунен. хулоси гап срочно сумшон дар корай мефурӯшанд. мардуми Ёвон марамат кунен, успед карда ҳамин квартираро чикор кунен бигиренша. лайкотонро бизанен, навороро фақат дастгирӣ кунен, каналда подписатсия кунен. хулоси гап аддуши дастгирӣ кунен. вақте ки дастгирӣ зиёд шавад, худо хоҳад ҳамихел хонаҳои арзон, заминои арзон навор карда мешавад. дастгирӣ аз тарафи шумо, пешравӣ аз тарафи мо бошад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз квартира фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Турсунзода. нархи 198 000 сомонӣ, як комната квартира. сеюм этажда қарор дорад. 44 метри квадратӣ, 4 микрорайон бародар азиз. 4 микрорайон 198 000 сомонӣ. бачакҳое ки аз
тарафҳои Регард, Турсунзода хостем ки хонаи квартира навор кунем. Ҳамеша хулоси гап ёфтем дӯстон азиз. Маҳаллаи чорум бинои чорошёна дар ошёнаи сеюм бо таъмири аъло назди мактаб, боғчаи кӯдакона, стадион ҳаст. хулоси гап ремонтҳои хона ҳам бад нест, зури ба ремонт карда. хоб як комната 44 метри квадратӣ чорум микрорайонда қарор доштааст. ноҳияи Турсунзода шаҳри хулос иша намезанем. 198 000 мега бо савдо мешавад. хулоси гап метавонем муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. занг бизанед, бо камтар савдош мекунем иншоалло. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликул. рости дина буд парӯз занг дадам ба чако ки аз тарафҳои Ҷиликул хона навор кунем. худошон занг ёфта бутен мегам. ҳамеша ёфтем. бародари азиз, 4 комната 20 сотих замин масоҳат дорад. 20 сотих замин масоҳат. рақамои 955 45 14 да занг занем. хонаи 4 ҳуҷрага ҳаммом отделни дорад. ҳавзи ситонага дорад. боғи калон дорад. ноҳияи Ҷиликул, Дӯстӣ, Гаровтӣ, деҳаи Зафарободда. хулоси гап ҳамин хона қарор доштааст. 200 000 сум меганша бо савдо мекунам. 20 сотих замин, дарахтони мевадиҳанда. хона мақсад проекти фасон қади барошагӣ ҳамин қаки ба семен блок дидесем ки бардоштан хонара. хай бо каста маъқул мешавад дӯстон азиз, метавонам бихара зиндагӣ кунам. ҳамин масъалаи лайкора конкрет мебинем бародари азиз. ҳамин лайк дар навор бисёр шавад. худо хоҳад наворо паҳн мешаванд, савдо мешавад хонаҳо. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната 6 сотих замин масоҳат кӯчаи хатти роҳ дар қарор доштааст. дар шаҳри Кӯлоб. хоб кӯчаи хатти роҳ 250 000 сум нархш. фурӯшӣ хулоси гап дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи хатти роҳ ай раста 200 метр пешком ҳамиқар роҳ масофа доштааст. 4 хонага баня, чағдон, хона, кухни хоб дорад. дарахтон мевадиҳандам ҳастай. об светам дорад. занг занен, бо савдои хубам мешавад. ҳозирашта 250 000 меган. бачаҳое ки аз Кӯлоб хоҳиш карден, ина марамат кунен. 6 сотиха хонаҳо зур ремонти фасон худна маъқул шуд. муомила кунен, бо камтар арзонаш кунен да бигирем иншоалло. зур мешавад. бародари азиз, номерои барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. рақамои WhatsApp 931 07 99 97 муроҷиат кунем. замин, хона, мошин реклама мекунем. бародари азиз, наворда лайк гузар, дар канал подписатсия ки роҳи ки бачаҳое ки ҳамин хеле мақсад хонаҳо, заминҳо мекунанд, квартираҳо мекунанд, ҳатман канал тавсия битен. ҳамин канал мо худо хоҳад ягон хона ё ки замини арзон меёбем иншоалло. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, Дарёбод меган. хулос ҳамин тараф кӯҳнимай фикр мекунем, тараф шакӯ адестем. фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ. 2 комната 4 сотих замин масоҳат дорад. рақамои 999 39 21 занг мезанен. ремонти миёна, пул дар кор шудааст, сӯрошна мефурӯшем меган. маълумоти бештар тавассути рақамҳои рӯи экранда занг бизанем. муомилаи хубам хулоси гап дорам. ҳамин наворо агар маъқул боша, агар дар комментария нависем ки Савдо ТВ ба пеш, лайкора бизанен, рақами 5 бимонен. иншоалло дастгирии шумо пешравии кор мешавад. бо худо хоҳад наворои баъдина ҳаракат мекунем ки хонаҳо, заминҳои арзонтар бари шумо чикор кунем, наворда бигзарем. бародари азиз, беҳуда хулоси гап оиди ҳар як хона занг назанем. ҳафтум хонаи фурӯшӣ да мегзарем. боз як хонаи фурӯшӣ дигар дар ноҳияи Восе қарор доштааст. бачаҳое ки аз Восе хоҳиш карден, шербачаҳои Восе лайкора бизанед, тамошо кунед. 110 000 сомон, 3 комната 8 сотих замин масоҳат дорад. рақамои 38 27 0972 занг мезанем. ҳамин хона десен фурӯши хулоси гап ноҳияи Восе. ака нагуфтан кадом деҳа боша, уша нагуфтан хулоси гап.
дару тиреза дорад, шикатур кардагӣ ҳаст. се дар хона бо калидор подвалаш харидори аниқ боша, боз муомила ҳам мекунем, беҳуда занг назанем. Шикатуриш кардагӣ дестем, аки тирезаош часпондагӣ набудай, ҳавлиш калон 8 сотих замин масоҳат, фурӯши 110,000 сомонӣ. маърумат ин занг зад пурсен шабо. рости бисёри бачаҳо хоҳиш мекунанд ки хона ёфта битем. Дар WhatsApp нависен, ака ҳақмона мегирем, шумо аз куҷо хона дар кора ҳаракат кард ёфта метем бачаҳо иншоалло. ҳаштум хонаи фурӯширо тамошо кунем. ака квартира фурӯшида аст ки дар шаҳри Хуҷанд универмаг меган, ҳамун тараф хулоси гап 400,000 сомонӣ, се комната квартира, 3 этаж, 48 метри квадратӣ. рақамои 927 94 44 43 занг мезанем. ремонти зур, полни фасон ремонт кардагӣ дар шаҳр, яъне ки дар сентри ҳамин шаҳри Хуҷанд қарор доштааст. хулоси гап замонавӣ ремонт кардагианда. ҳамаи мақсад камбудиёша ҳал кардаган, калидори фасон задагӣ, се комната, 3 этаж, 48 метри квадратӣ. маълумоти пурра оиди хона гуфтан. хайка ҳамин рақамои 927 занг мезанен. хонара кай сохтан, чӣ хел сохтан, ин тарафша маълумоти пурраша ҳамин рақамои ҳамин хона худошон шумода маълумоти пурраша мерасонанд борадази. чунки мо оиди ҳар як хона маълумоти кам дастрас мекунем, маълумоти пурраша занг мезаненда мерем мегирем борадази. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ аст ки дар шаҳри Ваҳдат, бачаҳои Ваҳдат тамошо кунем. истиқлол меган, ҳамун тарафо гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвозаша касе мегирад худаш мезана. 135,000 сомонӣ фурӯхта мешавад бо нарх. алиш гуфтагиша мақсад ванаша нагуфтанд. 4 комната, 4 сотих замин масоҳат. ин тарафи хона ҳам худаш шикатур кардагӣ худотон мегирен, дару тирезаша мезаненда зиндагитона далши давом медиҳед. як ҳамоми дигар даруни хона, стяжка кагӣ, полмонтаж, светаш шкатурка кардагӣ, потолоки сиёҳ, 6 тиреза, тирезаҳои ака пластиковой да, дари главни ҳаст, беруни хона шкатур кардагиай. хулоси гап тайёрай. фурӯшӣ, гирди хона маҳкам ба семент блок маҳкам кардан. 135,000 фикр мекунед назар ба дигар хонаҳо камтар арзонтар бардазед. хоҳе бо худотон занг зан маслиҳат мекунем. хонаи фурӯшӣ даҳам ки гарени арзоне ба хотири шумо навориш кардем, гуфтем роиш кардан. хонаи фурӯшӣ 8 сотих замин масоҳат дорад, 4 дар хона. ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румида қарор дорад. Калхозобод хулоси гап ҳамун тарафо. ҳолати хонара дестем бача азиз. ба лои вардоштанша ҳамин состоянӣ, ҳамин қад кардан, ҳуҷҷатош 100% кириша маҳкам кардагӣ. 70,000 сомонаш меган, бо савдош мекунам. 70,000 сомониай муомила кунем. хулоси гап бачаҳо муомила дора. рақамҳои телефон +7 925 может бит WhatsApp ҳам дора, чунки мо нафаҳмидем WhatsApp нагуфтан ки WhatsApp дора. касоне ки аз Росия тамошо мекунен, рақамода прямои занг занед, ё ин ки WhatsApp ҳам мумкин дошта бошад. ҳуҷҷатоша меган 100%. хулоси гап бачаҳо дар рӯи экранатон мошини нав мондагиай, дароен беҳтарин мошинаҳои канали навай дастгирӣ кунен. хай худтон эҳтиёт кунед.